ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, тамошобинои канали Хона ТЖ ёки Саудо ТВ. имрӯз 11 феврали соли 2025 ҳамин хонара ман набор мекунам, эълонтон мекунам, бовар дорам ки гарини маъқултон мешавад. ака адресро гӯш кунед. пешакӣ барои реклама рақам мондем 9997 ватсап ахираш рақамои маҳай, рақамои Хона ТЖ или Саудо ТВ ки шумо рӯй кунед ёки худаш мерова реклама мекуна видеокада. фақат чизе боша, агар метонен дар ватсап ма рӯй кунед. заминай, мошинай, хонаҳай, квартираҳай, ягон молу маҳсулот боша, агар рӯй кунед ёки худам мерам видеонавори фасонаш мекунам да рекламаш мекунам, тезда фурӯхта метам иншоалло. анаи хонара гӯш кунед ака. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Калелин. се хона 2,7 сотих замин масоҳат дорад. рақамои ватсапша мондем. хоб хона бо хишти пухта сохта шудагӣ мега, се комнатагаҳай мега. кухнӣ, ҳаммом, ҳоҷатхона дар дохили хона ҳастай. боз ба ғайри ин боз дар беруни хона ҳам ҳоҷатхона дӯстон ҳастай. занг занен, масъя кунен, бигиринша. ҳақ бароз дӯстон азиз. хоб хона мега дар рӯ ба рӯи ресторани Райҳона қарор дорад. аз роҳи калон то хонара 750 метр. хоб маршруткаи 46, 28, 8, 25, 26, 17, 42 ба ҳамаи тарафҳои шаҳр мераванд. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстон азиз, хоб хонаҳо поли гарм мақсад таъмин кардагиай, об светаш доимӣ ҳастай. хоб дар наздикиш мактаб, магазин, аптека, ҳамаи ҳуҷҷатҳои лозимаам дора. хулос фикр мекунам касе ки бигира бурд мекуна. беҳтарин хона, беҳтарин нарх, беҳтарин ҷода қарор дора. хоб қисмати аслии кор нагзарем. агар нархи хонара мега ки 710,000 сомонӣ. мо акара присидем, гуфтем ки хона камтар қиматай, не ки гуфтан мо арзонаш мондем. дар ин территорияи мо хонаҳо бениҳоят қиматанд. ма да сум дар кор, ба ҳамун хотир чикораш мекунам? срош набояд ма буфурӯшам, камбуди худма ҳал бикунам. анаи рақамои дар рӯи экран мебинед, рақамои ахираша 939 339 369 ватсапи акаҳай. занг мезанем, мегӯянд ки аз канали Саудо ТВ гирифтам ёки аз канали Хона ТЖ гирифтам. ҳамин ака худаш мефаҳма. марама дӯстон успед када срошна хайдориш кунен. ҳамин навора падилитса кунен бачаҳо. лайк монен, подписатса кунен. маъқул боша дар комент насен ба пеш.